бисёр одамон ба сабаби маълумоти кофӣ надоштан дар бораи ворзаконҳо фикр мекунанд, ки ворзаконҳо ё яке аз одамои солхӯрда ё ин ки одамое ҳастанд, ки аз ҳаёт хеле бисёр чӣ дидагиянд ва хеле бисёр чӣ медонанд. Не ки хел нест. Аз вақтҳои пеш дар оилаи Воровскоё қабул мекарданд ҷавонои 18 ҳатто 15 солаҳорам. бисёртар дида мешуд дар Грузия ё ин ки Армения. Ва албатта ки дар Грузия аз вақтҳои пеш то ҳозира ҳичи тағйир наёфтааст. Яъне ки дар уҷа бештари ворзаконҳо и ҷавонои ёшанд. Яъне ки дар ин видео тамошо мекунем бародаро ворзаконҳои ҷавонтарина дар 10 солаҳои охир. Ҳамада салом алейкум бародаро, хушомадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва ба мухлисои ҷанговару бозингаро гуфтанем, ки агар ки шумо бихоҳед дар ҷанговари дӯстдоштаи худтон ё ин ки дар бозингари дӯстдоштаи худтон дар бурди ӯ сум кор кунед, ин кора кардан хеле ҳам осон аст. Ба ссилкаи дар комментария закрепида метавонед бигзарен регистратсия кунед ва дар худи сайт бинед ки ба наздикӣ ки бой дора, ки ҷанг дора. Фаромӯш накунед ки дар вақти поин регистратсия кардантон ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёрен то 6000 рубла. Ҳам ссилка барои регистратсия ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепичидаги. Франсузов Максим Геннадович бо лақаби Франсуз 6 майи соли 1990 ба дунё омадагӣ. Миллат рус. 6 феврали соли 2008 дар синни соли 17 солагиш ӯра ба гуноҳи диздӣ дастгир мекунанд. 8 сентябри худи ҳамун сол ӯра 7 соли обши режим метаҳанд паси панҷара. Ба статья 161 қисми 1 ва 161 қисми 2 УКРФ барои суроғ гузарондан ӯра роҳӣ мекунанд ба ВК-3 Смоленский област. Чӣ хеле ки худи ворзаконҳо мегӯянд Франсуза мешид ки ҳамчун як романтик ё ин ки фанати воровской идеология бо ҳисоби. Албатта ки дар зона вориди группировкаҳое мешавад, ки чӣ хел бигӯм берун аз система ҳастанд ва ишам ногуфта намона, ки яке аз лидерҳо ба ҳисоб мерафт. Албатта ки ба ин рафтораш ӯ дар назари Жори Ташкентский намоён мешавад, ки одам ҳамон вақт как раз дар ҳамун колонияи Смоленск суроғ мегзаронд. 11 июни соли 2013 дар вақти қарор доштан дар ВК-3 Смоленския област французи 23 солара коронавад мекунанд бо таҳти назорати бародарои Кардава аз группировкаи Дед Хасан. Албатта ки кор баъди кушта шудани Дед Хасан рух мета, ки кланда хуни ҷавон дар кор буд ва француз авода пешниҳод мекунад ва совет мета Георгий Сорокин бо лақаби Жура Ташкентский. Лекин дар ҳол баъди коронавад кардани ворзакони нава ба дигар ҷо мегзаронанд, ба дигар колонияе ки бо азида сахттар буд. ИК-33 дар Абакани. Дар раҳ ба сӯи колона гузаштан француз дар зери таъсири фишори администратсия аз титули худаш даст мекашад ва саблюдат кардани нормаву законҳои ворзаконӣ. 22 сентябри соли 2013 ӯ мерасад дар СИЗОи Ди Абакана, ки дар рӯзи дигараш як заявлени хеле ҳам аҷиб мекунад. Мехостен ягон чӣ гап занен? Даст мекашам. Аз чӣ? Аз ҳамаш. Именно аз чӣ конкретни гап занем? Аз расмҳои воровское. Барои французи 23 сола системаро шикастан намерасид на ба ғайратиш, на опыташ. Шикастани француз барои гурӯҳ и кори шаъну шарафӣ буд, яъне ки коре ки ӯ кард барои вес группировка як шапалоқ буд. И дигарае ки вориди тюрма мешава вор аллакай аз берун бо ӯ оддӣ кор мекунанд. Ане ки ҳолате ки француз буд дар дохили тюрма коронавад кардан як чепе дар ӯ роини директоро мешавад. Француз просто ягон шанс надошт ки титули худша ҳифз кунад. Ва албатта ки дар инҷа бештари гуноҳ ай худи француз не аз ҳамои ҳастае ки ӯра коронавад карданд. Не ки ба ҳамаи нигоҳ накарда вақте ки бо озодӣ мебарояд француз ҳаракат мекунад ки титули худша обратно баргардона ва ҳамин хел гап мега ки записи ки мо дидем и сохтааст. Ва албатта ки аз ин кори худаш дастгирӣ намешавад ҳатто аз тарафи одамое ки ӯра коронавад карда буданд. Гарчанде ки ӯра дастгирӣ накардан, ӯ ин фикра аз сараш дур намекунад ва як чанд қатор корҳои ғайриқонунӣ мекунад. Яъне ки ғайриқонунӣ гуфта қонунҳои ворзакониро дар назар дорем. Якумаш сар мекунад ҳар гуна суханҳои бад гуфтана ба тарафи яке аз ворзаконҳо ва албатта ки дар натиҷа ҷавоби худша мегирад. моҳи августи соли 2015 ӯра ба беморхона меёранд бо як чанд захмҳои тир. Француз дар Москва дар пеши хонаи худаш истодагӣ буд. Дар ҳамин замон наздики ӯ меояд киллер ки 4 тирш мезанад. Албатта ки як чуда мешавад ки француз зинда мешавад. Не ки марти соли 2017 соати 4 субҳ Максим Франсузови 26 сола аз квартираи худаш ки дар 7-ум ошиёна қарор дошт худша мепартояд. Чего, блядь? Ҷасади француза ки ягон пайи куштори маҷбурӣ надошт, полисейскиҳое ки ба ҷои ҳодиса меоянд аз болои казироки дом меёванд. Яъне ки дидем бародаро чӣ хел ҳаёт сар шид ва чӣ хел ба анҷом ёфт. 26 сола ҷавон.
ва пешаи навора давомидан бародаро мехоҳам бигӯм ки шахсоне ки ҳозир дар Россия қарор доранд ва мехоҳанд ки 2-3 маротиба аз оили ки Россия бештар қабул кунанд, номерое ки дар рӯи экран дестен WhatsApp доранд, ба воситаи WhatsApp метавонед алоқа бароед. ин ширкат ба шумо метавона ёрдам тия барои таъмин кардани ҷои хоб, ҷои кор дар Литва, Полша ва Южнии Корея. Гига Петриашвили бо лақаби профессор ба дунё омадаги 11 июли соли 1991 дар Гурҷуан. Националностиш грузинай. 28 июли соли 2013 дар Греция ура дар синни соли 21 солагиш карнавад мекунанд. Падходи Варавской нисбати ӯ аз тарафи Тамац Гагаладзе бо лақаби чермен мешава. Карнавад кардани ӯ дар назди чунин ворҳо мегзара: Тава, Дато Кутаиский, Важа Тбилиский ва Сандрик. Дар давоми 6 сол ягон бор зери конфликт қарор надошт Гага. Гага яъне ки ами профессор ба лақабаш ягон бор дар 6 сол конфликт надоштан чира дар назар дорем ки вор закон места аз тарафи ягон вор ягон претензия ба ӯ намешава ва ягон бор паси панҷара ҳам намешина. Ва муҳимтараш ия қайд кардан дар кора ки пешаи карнатсам штаги нест, баъдшам дар ҳамин муддат. И одам шаҳрванди Грузия не ки дар Турсия истиқомат мекунад ки дар уҷа группировкаи ғоратгарои хонаҳои истиқоматиро контрол мекунад ва бар сетишни кор яъне ки кисаброра. Моҳи сентябри соли 2017 вор закони 26 сола ба Украина меояд барои вохӯрии намояндаҳои бандаи ворзаконо. Ура дар кафе дар вақти вохӯрӣ бо намояндаҳо меқапанд. Ба маълумоти оперативникҳо вақте ки ӯро дастгирӣ мекунанд, сабаби вохӯрӣ бо намояндагон ҳамин буд ки дар Киев ӯ бояд оғоз мекарданд кори махсус гурӯҳиро ки ӯ бояд дуздӣ мекарданд хонаҳо ва мошинора. Дар вақти дастгир кардан ӯро обратно ба Турсия депортировать мекунанд ва выездша дар муддати 3 сол маҳкам мекунанд ба Украина. Неки моҳи марти соли 2018 ура дар Киев дубора дастгир мекунанд. Ура дар вақти дастгирӣ мекунанд ки вохӯрӣ дошт бо намояндаҳои ворзаконо барои маслиҳат кардани тақсим кардани ҷойҳои контрол кардан. Мақсад ва интереси профессор дар ҳамун дуздоӣ буд ки бо мошин сару кор доштанд. Профессора дубора гусел мекунанд бо самолёте ки ба Стамбул парвоз мекард. Моҳи апрели ҳамун сол дар Турсия кушта мешава 59 сола ворзакони бо лақаби Гия Кутаиский. Амраи ӯ ки шахсияташ дар ӯ вақт маълум набуд, як захм дар пош мегирад ва аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. Одаме ки дар вақти покушени Гия Кутаискийра роҳбаладӣ мекард, ворзакони 26 сола Гига Петриашвили яъне ки профессор буд. ин кор рух метад дар Анталия дар наздикии ҷои истиқоматии ворзакони бо лақаби Римена. Севададзе Петриашвилиро дар назди хонаш атакават мекунанд. Ба яке аз гуфтаҳое ки нишони асосӣ Звиададзе буд ки дар назди хонаш ӯро куштанд. Бадри Рохвадзе бо лақаби Бадрачуна ба дунё омадаги 29 октябри соли 1991 дар Кутаиси. Националностиш албатта мисли пешинаҳо грузинай. 28 июни соли 2013 бо ҳамроҳи якчанд ворои дигар дар Греция ӯро карнавад мекунанд дар синни соли 21 солагиш. Варавской подхода нисбати ӯ мекуна Дато Кутаиский дар ҳузур доштани Тава ва Язо Кутаиский. Прозвиши Бадрачун маънош Бадри Драчун. аз соли 2013 истиқомат мекунад дар Греция. Аз ҳаёти яке аз ҷавонтарин ворзаконо қариб ки ҳичи маълум нест, яъне тарш маълумаи хеле ҳам кам. Ҳамин қадарш маълумае ки на дар Грузия, на дар Греция дар ҷойҳои аз озодии маҳрум ӯ қарор гирифтагӣ нест. Георгий Киладзе ҳамчун машҳур бо лақаби Гега Озургетский ба дунё омадаги 12 феврали соли 1992 дар Азургети. Албатта ки ям ба националностиш грузинай. Пиздец. Июни соли 2013 дар синни соли 21 солагиш дар Греция карнавад мешава аз тарафи Важа Тбилиский ва Сандрик Куразбидиян ки албатта охирон шахс двоюродни бародари Гага мешава. Ва албатта ногуфта намона ки тағои Гига Татосрип ҳам ворзакон буд. Не ки ворзакон будани ӯ қатъ мешава соли 2006. Не ки баъди карнавад карданаш камтар аз 2 сол моҳи марти соли 2015 дар вақти як вохӯрии ворзаконо дар Греция палномочияи ин одам қатъ мешава. Каса законникои поколенияи 80 қатъи соз намегирад. Шатитев Дарадзе бо лақаби Шатико ва Георгий Арендиладзе бо лақаби Тава ин ду одам меҷумонанд авторитети худи Важа Тбилискийра, яъне шахсе ки Киладзера пеш мебурд. Якуми муноқишаи Гиги бо Тававу Шатико рух мета моҳи январи соли 2015. Сабаби ин кор чӣ хеле ки ворзаконо хичон меган обезличка буд, яъне ки чӣ маъне дора? Ба қонуни ворзаконо ягон навичокира ки агар мехоҳанд коронатсия кунанд, тамоми ворзаконое ки дар наздикии дастрас ҳастанд, яъне ки метавонанд бо ӯ суҳбат кунанд, бояд ки мнени ӯ пурсида шава нисбати навичок. ё ин ки аз ҳамада камтараш
баъди кора кардан ӯро огоҳӣ кунанд. Ба он нигоҳ накарда ки Шатикову Тава дар ҳамон вақт дар Гретсия қарор доштанд, ӯро файрод намекунанд дар чорабинӣ. Яъне ки ҳамон вақт дар вақти вохӯрдан Гигара латакӯб мекунанд ва мефаҳмонанд ки ту вор нестӣ ва тавассути ӯ салом мерасонанд ба вождаш ва провотсировать мекунанд дар ответни реаксия. Не ки баъдан Важа ва Тава метавонанд ки забон як кунанд ва маслиҳат кунанд дар ин бора. Ва моҳи декабри соли 2015 статуси Гега Азургетскира восстановид мекунанд. Дар ҳол баъди ҳодиса Гега Гретсияро тарк мекунад ва 25 майи соли 2016 Киладзе аз тарафи сотрудникои милитсияи Украина дар Киев бо паспорти қалбакӣ дастгир карда мешавад. Ба гуфти худи Киладзе ӯ дар ин вақт дар Украина 1 сол қарор дошт ва дар ин муддат ягон бор бо вору законое ки дар Украина қарор доштанд рафту омад кардагӣ нест. Дастгиршударо дар приёмники барои нелегало мемонанд. Барои он хотире ки паспорти қалбакӣ ёфтанд ку, яъне ки ҳамчун муҳоҷири нелегалӣ мемонанд. Не ки Украинара вору закон ба хубӣ ба осонӣ тарк карда натунист. 26 январи соли 2017 аз тарафи следствении отдели Репкинский отделении полиция нисбати вору закони 26-сола Георгий Киладзе возбуждат мекунанд якмин уголовни делара дар тамоми ҳаёти ӯ ба статьяи 115 УК Украина, яъне ки покушение барои куштора. Одаме ки ӯ покушат мекунад тамоман дур аз дунёи вору законо буд, як мигранти узбек. Ва чӣ хеле ки гуфтем худи ҷабрдида ҳам вору закон набуд ва муноқишашон ҳам ба як сабаби рух мета ки тамоман алоқамандӣ надора ба ягон кору бори ворузаконӣ. Дар Черниговский центр ки нелегало интизор мешаванд депортатсияи худшона, ними шаб ҳар ди одамо маст буданд. Ты чё? Махаться будешь со мной? Узбек шароб қати маст буд ва грузин боша маводи мухаддир қати. Дар натиҷа байни ё як муноқиша, як конфликт барпо мехеза ки грузин як чанд халаи корча узбека мезана. Хеле ҳам ғайриоддинатова метавона Киладзе баъди кор бигреза аз полицейскиё ва тарк кунад территорияи Украинара. Соли 2017 аз тарафи районни суди Черниговский грузина международный розыск да эълон мекунанд, яъне ки байналмилалӣ да барои гуноҳи қасди куштор. Тақрибан 2,5 сол зиёд аз ӯ ягон хабар намешавад. Яъне ки 10 сентябри соли 2019 заместители якуми нацполитсияи Украина Вячеслав Аброскин хабар меёвад ки аз Болгария ҳамин одам экстрадировать шудагӣ ва дар ин бора дар саҳифаи фейсбукии худаш менависад. Ва албатта ки чӣ хеле ки фаҳмидем дар натиҷа ӯро дастгир мекунанд. Реваз Убилова бо лақаби Резико Ҷаварский ба дунё омадагӣ 10 апрели соли 1993 дар Ҷивари ба националностиш албатта ки ишам грузине. Ҳамчунин тағои иам вору закон буд ки соли 1888 аз туберкулоз мемра 5 сол пеш аз ба дунё омадани вору закони навбатии мо. Якмин сурокша ба гуноҳи дуздӣ мегирад. Дар века яги Анухова мешина. Дар ҳол баъди озод шудан моҳи августи соли 2014 дар синни соли 21 солагиш ӯра коронавад мекунанд. Реваза ба оилаи Воровскоя қабул мекунанд чунин воро ба монанди Гига, Анти, Алико Шуши, Дату Сургутский, Баха Баха ва Ирак Лихуту ва ба ғайр аз ин дар уҷа қарор доштанд 12 вори дига ки дар байни ӯ албатта Равшан Линкаранский ҳам буд. Ва ин коронатсия баргузор мегардад дар Турсия. Резикора мешавад ки ҳисоб кунем аз ҳама ҷавонтарин вору законое ки коронаватш кардагиянд дар 10 солаҳои охир. Ане ки дар худи ҳозир боша статуси титулии қатъ шудагиай ва меган ки расматрени, яъне ки дар ин бора дига гап намезанем. Қатъ тамом. Ҳаёти криминалии Реваза хеле ҳам ҳодисаҳои нохуш дорад. Аллакай дар роҳи қадам ба сӯи группировкаи ворузаконо ӯ аз тарафи як гурӯҳи ворузаконо хеле ҳам сахт латукуб мешавад. Дар ҳамон вақт ӯра қасдан специална, яъне ки ҳар ду дастоша мешкананд ва ҳатто баъди ворузакон шуданшам именно аз тарафи ҳамун клан бо латукуб мешавад ки баъдан аз тарафи дигар воро беспредел ҳисобида мешавад. Статуси вору закониша ӯ метавонад ки ҳифз кунад 4 соли нопура. Июни соли 2018 ӯ бо аз тарафи як гурӯҳи вору законо латукуб мешавад ва статуси ӯра қатъ мекунад ба сабаби рафторҳои неваровскоӣ. Гарчанде ки ғайриоддинатова латукуб мешавад ва титули вору закониша аз даст мета аз тарафи ҳамун одамое ки ӯра коронават кардагӣ буданд ва претензия нисбати ӯ ҳам аз худи ҳамун круги худшон
нишон мебарояд, яъне ки ба орои ӯ маъқул намешавад рафтори ӯ ки рафторое мекард ки дар қонуну тартиботи вору законо туғри намегирифт. Мисол мегирем, якчанд маротиба ӯро ба сходка даъват мекунанд, яъне ки як чорабини, як вохӯрии калони ҳастад ки вору законоро даъват мекунанд барои ягон маслиҳат кардан ягон кори дигар. Якчанд маротиба ӯ рад мекунад ва ба уҷа намеояд, яъне ки ин сам пасибе яке аз нарушёниҳои сахти қонуни вору законие. Дар натиҷа вору закон Дато Сургутский ӯро дар Турсия вомехӯрад ва ҳамин хеле саволош метад ки чӣ ба ту рад мекунӣ даъвати ворура. Баъди Дато Сургутский ӯро вориди мошин мекунад ва пеши дигар воро мебарад. Дар раҳ ҳамаи ӯро огоҳӣ карда. ҳамин хел гап ҳаста ҳатто ки дар раҳ вақте ки ӯ дар сидани ақиб шитагӣ буд аз тиреза мепара мегреза, бо ҳаракат мекунад ки вохӯриро бигреза. албатта ки ин корои ӯ хеле ҳам ҳолата бо душвортар мекард. ин хел откровенно грехтан аз вохӯрӣ бо вору законо албатта ки ягон кори хуб натиҷа намеовард. чӣ хеле ки аллакай уҷа фаҳмидем ки дар натиҷаш чӣ гап мешавад, ба сабаби ҳама намуд рафторҳои ғайриқонунии қонуни вору законо албатта грехта наметонад, меқапанд, мебаранд, хуб латукуб мекунанд ва аз статуси вору законӣ озодш мекунанд. Пошел нахер! Ура латукуб мекунанд ҳамон одамое ки коронавад кардагӣ буданд, аз ҷумла дар иштироки Коба Сухумский ва Зураб Гигуадзе. баъди чӣ Коба Сухумский ӯра эълон мекунад ҳамчун одаме ки статуси вору законӣ надорад ва вор ҳисобида намешавад. бародаро, фикри ҳақиқатно дар комментария бинависед. ҳеҷ вақт фикри қонуншиканӣ дар сартон набиёяд. чӣ хеле ки дар видео шумо мебинед вору законӣ ё ин ки ягон намуд қонуншиканӣ натиҷаи хуб надорад. ягон намудаш. цинит кунед, қадр кунед озодира, кайфияти бештар дар озодиай. ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.